бо мақсади дар мавсими обёрии соли 2024 ба мушкилӣ мувоҷеҳ нагардидан, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар шаҳри Турсунзода дар ҳамкорӣ бо истифодабарандагони об, заҳбуру заҳкашҳо ва иншооти обрасониро тоза намуда, корҳои беҳдоштӣ дар ин самт идома доранд. Барои обёрӣ намудани заминҳои корами обӣ дар шаҳри Турсунзода 8 пойгоҳи обкашӣ фаъолият мекунад, ки тавассути онҳо заминҳои кишоварзӣ бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. Тибқи иттилои масъулин, ҳолати кории пойгоҳҳои обкашӣ ва нуқтаҳои обтақсимкунӣ пайваста таҳти назорат қарор дошта, иншоот ба мавсими нави обёрӣ пурра омода мебошанд. Аз рӯи нақшаи амал таъмири 5 пойгоҳи обкашӣ ба анҷом расонида шуда, дар умум тавассути иншоотҳои гидротехникӣ 634 гектар замини киштшаванда бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. дар баробари ин, барои осон гардидани мушкилоти кишоварзон барои обёрӣ намудани заминҳои корам дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Турсунзода тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо тибқи нақшаи амал ба роҳ монда шудааст. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Турсунзода дар асоси нақша чорабиниҳои тирамову зимистона пешбинӣ шуда, то ин давра барои кандани заҳбуру заҳкашҳо ва шабакаҳои обёришаванда 90% корҳоро то имрӯз ба анҷом расонидааст, ки дар ин самт корҳо идома доранд. кӯшиш карда истодаем, ки то рӯзои наздик пурра нақшаи пешбинишударо иҷро намуда деҳқононро сари вақт бо оби полезӣ таъмин намоем. масъулини соҳа имрӯзҳо ба хотири беҳтар гардонидани заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берун монда ва паст гардонидани сатҳи обҳои зеризаминӣ чораандешӣ намуда ба тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо машғул мебошанд. дар ҳолати саривақт тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо ва иншооти обрасонӣ имкон пайдо мегардад, ки зиёда аз 13459 гектар замини кишоварзӣ обёрӣ карда шавад ва кишоварзон дар ин заминҳо метавонанд кишти такрорӣ низ гузаронанд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, Ахбор.